академияи воситаҳои ахбори оммаи Тоҷикистон машғулияти омӯзишӣ барои коргардонҳои шабакаҳои телевизионии кишварро ин навбат дар ҳамкорӣ бо муассисаи давлатии телевизиони Душанбе ташкил намуд. дар машғулияти навбатӣ 10 коргардон аз ҳама шабакаҳои телевизионии кишвар иштирок намуда, ба онҳо мутахассиси бо таҷриба, директори муассисаи давлатии телевизиони Душанбе Маъруфҷон Оқилзода дарс дод. боиси ифтихор аст ки бо ташаббуси асосгурӯҳи сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат ҷаноби олии муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон дар фазои иттилоотии кишвари мо чандин шабакаҳои телевизиониву радиоӣ фаъолият мекунанд. бо ибтикори Кумитаи телевизион ва радио назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Академияи васоити ахбори омма дар муассисаи давлатии телевизиони Душанбе курсҳои коргардонӣ ташкил карда шуд. Коргардонҳо аз тамоми шабакаҳои телевизионии ҷумҳурӣ ташриф оварданд. дар ин курс онҳо тавонистанд ки маҳорати кори коргардонӣ ва кор бо наворбардор, бо танзимгар, бо ороиши саҳна ва бо дизайнеронро омӯзанд ва минбаъд дар фаъолияти кории худ ин дониши малакаи худро истифода баранд. мо хурсанд аз он ҳастем ки имрӯз ҷавонони мо ҳаракат доранд ки барои савияи дониши худ, барои такмил додани ҳунари худ дар курсҳои Академияи васоити ахбори омма ташриф меоранд ва аз техника ва технологияи замонавӣ огаҳии худро пайдо мекунанд. гуфтанд ба маврид аст ки дар шароити рушди босуръати фазои иттилоотӣ ва рақобати афзояндаи воситаҳои ахбори омма нақши коргардон дар офаридани муҳтавои ҷолибу босифати телевизионӣ муҳим аст. аз ин рӯ баргузории чунин омӯзишҳо метавонад дар баландбардоштани сатҳи касбияти кормандони телевизион саҳми назаррас гузорад. калимаи коргардон кӯтоҳ аст, аммо кори коргардон васеъ аст. анам маконе ки мо меравем ба ҷои сабт, ҳама тарафҳо бояд коргардон ба анам диди нигоҳи худ аз назар гузаронад. яъне ки имрӯз анамон нозукиҳое ки хоҳ мо намедонистем аз устод боз ҳам бештару бештар ба худ як чизе омӯхтем. давоми 5 рӯз дар бахшҳои назариявӣ ва амалӣ ширкатдорон пурра нозукиҳои ин пешаро аз худ намуданд. баъди омӯзиши пурраи барномаи машғулият ба иштирокдорон дар вазъияти тантанавӣ шаҳодатномаи хатм супорида шуд. ҷои зикр аст ки иштирокчиён низ дар муддати 5 рӯз аз сатҳи баланди ташкили машғулият изҳори қаноатмандӣ намуда, чунин барномаҳои омӯзиширо барои баландбардоштани маҳорати касбӣ муфид арзёбӣ карданд. зимни тақдими шаҳодатнома таъкид рафт ки баргузории чунин курсҳои омӯзишӣ барои рушди маҳорати касбии кормандони телевизион, такмили фаъолияти эҷодӣ ва таҳияи барномаҳои босифати телевизионӣ заминаи мусоид фароҳам меорад. бояд гуфт ки дар ин давра барои иштирокчиён машғулиятҳои амалӣ низ гузаронида шуд ки ба таҳкими донишҳои назариявии онҳо мусоидат хоҳад кард. машғулияти омӯзишӣ ки дар муассисаи давлатии телевизиони Душанбе аз ҷониби Академияи васоити ахбори омма дар мавзӯи асосҳои коргардонӣ гузашт, фикр мекунам ки бисёр хуб гузашт. мо ба 10 нафар иштирокчиёни ин машғулияти омӯзишӣ сертификати споридем, шаҳодатномаи Академияи васоити ахбори омма. ман гуфтаниам ки коргардон меҳвари асосӣ аст. ин ҳамоҳангсози асосии барнома аст ва дониши фароғ, ҷаҳонбинӣ васеъ ва донистани кори коргардонӣ метавонад ки барномаҳои моро бештар ва рангинтар кунад. дар муассисаи давлатии телевизиони Душанбе бештар дар масъалаҳои донистани техника ва технологияи навин истифода барем ва аз ҷониби коргардонҳо фикр мекунам ки бисёр саривақтӣ буд ва имрӯз талаботи замон низ ҳамин аст ки ҳар як коргардон на фақат он ки фарз кунем дар бораи масалан маъне, мундариҷа, муҳтавои барнома чизи асосӣ аст мефаҳмам, вале надонистани технологияи навин метавонад ки боиси суст шудани масалан барнома гардад. дар машғулиятҳои омӯзишӣ коргардонҳои шабакаҳои телевизионии Душанбе, Сафина, Илм ва табиат, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, Баҳористон, синемо, Шаҳнавоз, инчунин намояндагони телевизионҳои минтақавии Хатлон ва Кӯлоб иштирок намуданд.